Салому алейкум. Назди мода чойники термекс тифал омадагиай. Ма и дарсда чира мефаҳмонам беҳад хидмон нито истифода мебарем. Мо нито ҳами чойника истифода мебарем, тез тен месӯза. Бо диққат видеоро тамошо кунед. Ма ба шумо мефаҳмонам ки ҳами бисёрш тенш месӯза. Дар киҷо максимали тена мондан дар кор ки ҳамин мода зарал нашаву расходмон калон нашаву дымбадум тен харида нагардем. Бародаро, бо диққат видеоро тамошо кунед, мефаҳмонумтон ва бинен. Бисёри бад гап намезанам. ҳатман ҳарҷо нишонтон метим ки то шумо да яс нашава. Хоб бародаро, пайгирӣ кунед. Касе илтимос, касе подписатсия нест. Бародаро, ма ҳаракат кардестам ки 10,000 подписчик кунам. Илтимос бародаро, илтимостон кардестам, дастгирӣ кунед. Касе подписатсия лайка ҷиқа, комментария нависа ки то як бародар дигам айми канали устогӣ бохабар шава. Хоб бародаро, пайгирӣ кунед. вале чия мефаҳмам ки вақти хариданӣ боша платадор харед. Платадор хела хубай, хела нағза хизмат мекуна бародаро. Бо инҷаш сиё будай. Хуб, мекушома шузи. нигоҳ кунед, дитта чойникай ҳардаш ҳами дарда доранд. диди, ҳисоби безеб истифода бурданмон. хуб, давом метем. нигоҳ кунед бачаҳо, кушодам. ина диден? расшоташ ҳамҷа специально пай мондагиай заводскоиш. баъде ки алиш мекунад, инаи сӯхтагиҳои тенай, ина сиёҳ шидагиай. бачаҳо, якча бо диққат тамошо кунед. оз ма шумо да хушрӯ мефаҳмонам, мефаҳмед. ина имҷара диден? имҷа тагижда тинакай. ана нигоҳ кунед. ина тена то тора мепардора, даже би зиёдтӣ бардоштагиай. ҳами лишниёра гарм кардеса, инами ҷора мерава гармиш. баъд айму сабаб мезана инами ина диде сиёҳай плата. ана мира поён кардан дар кор. ина диди занг задай хурдай. инами лишни ами простам хели ким ки ҷора гарм кардеста. барои поён пардохтан дар кор ки бародаро ҳами мисол чӣ нашава. бефоида гарм накунав, сабаби сӯхтанаш ҳамия. ина нигоҳ ки чанд инами ҳами даже поён инами тинка, инамҷа тинкача дора. просто ҳами лишнюшан чӣ мекунад. и тена бу вообще болои бад бошади. барои ҳамия поён мекшои, поёни бад мепартоиша. ана бад бо обратно мечаспони, хизмат мега. ҳамира гуфтум барои шумо бафаҳмонам, то ҳам хеле гирифтор нашавед бародаро. канали мо махсус барои шумо. мо ҳам бачаҳо комментарияда менависанд ки ман нав устора дидам ки сира ба ҷо намекуна, ҳамада ошкорона гуфтестай. бародаро, мо барои ҳамин фақат шумо дуо кунед ки беҳтарин навороро ма шумо да нишон додан гирам. шумо баҳра бареу худтон сос кунед. хоб бародаро, фақат лайк, подписатсия ягон чӣ намерай шумо бародарҷоно. як дастгирии шумои пешравии мо. зинда боша бародаро, сухани мо барои шумо. хуб.